хоп, ту чӣ кор мекунӣ бародар? ба кадом кор монанд аст? Мошин меронам. Охир аз роҳ ман гузашта истодам. Ту девонаи чӣ, а? ту бо ман чӣ гуна суҳбат мекунӣ, ҳа? Худоё, маро намебинӣ? Аз роҳи худам мерафтам. Ман куҷои туро мебинам? Мурдор! аз ин пас бо як канор меравӣ ҷони якаш. вагарна туро пахш мекунанд, бало мешавӣ ба сарамон. ҳа, офарин ба ту, ҳа? ана ҳамин хел гапро фаҳм, хомӯш шав, ҳадатро дом. балои сарам мешавад. Бро, ҳа, аз ту як чиз мепурсам ва аз ростӣ хеле мароқ дорам. Пурс. аҷабо ту аз барое ки писари бойҳо ҳастӣ чунин артисӣ мекунӣ? ҳа? гӯем ки ҳамин хел. чӣ мешавад, бро? Бро, ҳеҷ чиз намешавад. фақат аз мароқам пурсидам. хуб, нигоҳ кун. ҳей! мурдор, ту чӣ кор кардӣ ба мошина? ҳеҷ кор накардам, фақат як имзо мондам, расм кашидам. бисёр зебо шудӣ. ту худатро фурӯшӣ, чунин мошин харида наметавонӣ. барои чӣ худамро фурӯшам? ту бой нестӣ мага? рав он пулҳоятро харҷ карда мошинатро нав кун. равед, гум шавед ба маҳаллаатон. озан, ин коллеҷи зебое ки ту дорӣ ку? хайр, пурра дар мобайни маҳаллаи мо сохта шудааст. хабардор бош. агар ман озан бошам, на туро ва на он дӯстони пасатро дигар ба ин коллеҷ даромадан намемонам. зуд бош ҷонам, гир мошинатро ба таъмирчӣ рав. бекор нашинин хел. гум шуда рав, чашмонам набинад туро. оза, ҳа, зиёдаравӣ дорӣ. чӣ хеле ки мошинатро кашидам, ба ту ҳам мекашам. кани каш бинам, каш бинам, каш. бачаҳо ором шавед, ҷудо шавед, вагарна ба мудир занг мезанам. занг зан, ба касе хоҳӣ занг зан. чӣ шуд? ҳа? чӣ шуд? ҳоли туро хеле бад мекунам, ҳа? дониста бош. ин озан будааст. ба озан даст бардоштааст. занед уро. чӣ гап аст? эким, чӣ гап аст дар ин ҷо? ба киро мезананд? сар диҳед. чӣ кор мекунед, а шумо? чӣ кор мекунед? бас аст ҳамин қадар. озам, бас аст гуфтам. аз он ҷо артистӣ накун. ҷавонмард бошӣ, ба ин ҷо биё.